донишҷӯёне ки дар давраи таҳсил баҳои аъло гирифтанд ва дорои рафтори намунавӣ буданд аз ҳаққи пардохти маблағи шартнома озод карда шуданд. чунин иттилоъро Абдухалил Ғафурзода, ректори Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар нишасти хабарӣ баён дошт. ба таъкиди Абдухалил Ғафурзода, нақшаи қабули донишҷӯён дар академия 110% иҷро шудааст. Ғафурзода гуфт ки дар соли 2022 раёсати робитаҳои байналмилалӣ дар доираи барномаҳои табодули академӣ 68 нафар донишҷӯёни академияро ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии хориҷи кишвар сафарбар намуданд ва ҳайати устодону донишҷӯёни академия дар чандин чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ ширкат варзида, академия бо 9 муассисаҳои таҳсилоти олии касбии хориҷӣ ёддошти тафоҳум ва созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонидааст. 31 вохиру баҳсани созишномаҳо дар самти байналмилалӣ аст. аз он ҷумла 14 та бо созишномаҳои байналмилалии хориҷи кишвар ташкилотҳо, аз он ҷумла 68 нафар донишҷӯ, инчунин 5 нафар магистрант ба мактабҳои олӣ. ҳамасола онҳо ба мо квота метиҳанд. имсол ҳам масалан алака квотаи дорем ки ҳам дар доктор пешди 9 нафар имсол дохил шуданд дар магистратура буҷавӣ, ранхис, ариол ва владимир ва шаҳри Москав, Санкт Петербург. онҳо хонда истоданд, стипендия гирифта истоданд. шароитшон хуб аст. мо ҳар вақт сафар кунем бо онҳо мехонем. Абдухалил Ғафурзода, ректори Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин дар нишасти хабарӣ аз ифтитоҳи шӯрои диссертатсионии академия ба хабарнигорон иттилоъ дод ва гуфт ки аз рӯи 3-4 ихтисосе ки дар шӯро дифоъ шуда истоданд, аввалин шӯро дар Тоҷикистон дониста мешавад. Абдухалил Ғафурзода дар идома гуфт ки соли ҳисоботӣ мо шӯрои диссертатсионӣ ифтитоҳ кардем ки дар 3-4 ихтисосе ки дар шӯро аллакай дифоъ баргузор шуда истодааст, аввалин шӯро дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва нодиртарин ихтисосҳои навъи ҳуқуқшиносӣ хати бо назардошти даъвати олимон аз шаҳри Санкт Петербург ва Москваи Федератсия Россия, инчунин ба як нафар доктори илмҳои ҳуқуқ аз ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон шӯрои мо ба фаъолият шурӯъ кард ва шӯроҳои дифоъ дар самти сиёсатшиносӣ ва иқтисод дар арафаи анҷомёбист ва мақомоти дахлдор. умед дорем ки рӯзҳои наздик ва муҳокима ва баррасии пешниҳоди мо шурӯъ мекунанд. фақат дар нишондиҳандаҳои самти корҳои илмӣ бинем, агар мо хеле дастовардҳои беназир дорем. ҳамчунин гуфта шуд ки устодоне ки дар академия номзадии худро дифоъ мекунанд, аз ҷониби академия пайваста ҳавасманд карда мешаванд ва дар самти мубодилаи омӯзгорон бо донишгоҳҳои хориҷ низ корҳо хуб ба роҳ монда шуда, курсҳои такмили ихтисос мунтазам гузаронида мешаванд. нисбат ба ҷалби устодони умуман ҳавасмандгардонӣ, қарори шӯрои олимон аст. мо барои номзадӣ 3000 сомонӣ, барои докторӣ 5000 сомонӣ медиҳем ва ғайр аз ин дастгириҳои дигаре ки дар ин самт ҳаст мо ба пуррагӣ кӯмак мекунем. ва имрӯз боиси ифтихор аст ки ман соле ки 4 сол пеш вақте таъин шудам, дар академия 2 та доктори илм буд ҳамагӣ ва ангушумор 7 ё 8 нафар номзад. имрӯз теъдоди кормандои мо докторони илм номзад ин аз 170 та зиёд аст. аллакай ҳамин соли охириш мо 3 та рисолаи докторӣ доштем. аз ҳамин 6-7 номзадӣ 50% зано буданд. ба гуфтаи Абдухалил Ғафурзода, ректори Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, донишҷӯёне ки бо хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ рафтанд, аз ҷониби академия ҳамаҷониба дастгирӣ карда мешаванд. мо ҳамин хизмати давлатӣ имсол як кори хуб кардем. ҳамашонро даъват кардем, фаҳмондем, гуфтем ҳамин виси ватан дӯстӣ аям давраи донишҷӯ ча мешавад. аксарияте ки бо хоҳиши худ рафт аз шаҳрнома озодш кардем, бо тантана гусел кардем. падару модарое ки омаданд, мо гуфтем ҳамин хеле тасмим аст, онҳо аз ин имтиёз баҳравар шуданд. инчунин дар зинаи хатми магистрантҳо ҳам низ мо онҳоро таъкид кардем ки бародаро рафта биёин имтиҳони давлатиро супорем. мо дар имтиҳони давлатӣ онҳоро кӯмак кардем. аз он ҷумла баъзе нафаре ки ҳозир курси якам бошанд ё дар зинаи ғоибона гузарондем, ҳамин як кор кардем ки онҳоро ғоибона интиқол додем ки солуш насуда пулуш насуда ва ба ҳамин шакл як шакли ҳавасмандгардонӣ шуд. барои дигар бачаҳон хеле танзим шуд ки имрӯз дар рӯзона мо давомот аз 90% зиёд аст. ҳам ғоибона мехонанд, модар омада 20 рӯз иштирок мекунанд, қонунгузорро иҷоза додааст. онҳо вақте ки даъватнома мебаранд ба қисми ҳарбӣ, онҳо мебиёнд 20 рӯз мехонанд, имтиҳон месупоранд, мераванд.
ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки дар соли 2022 устодон, кормандон ва донишҷӯёни академия дар озмунҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ширкат намуда ҷойҳои намоёнро ишғол карданд ки шумораи баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ, озмунҳо ва мусобиқаҳои варзишӣ нисбат ба соли сипарӣ гардида ба маротиб зиёд буда, дар баробари ин дастовардҳо низ назаррас мебошанд. ҳамчунин гуфта шуд ки дар солҳои 2021-2022 109 нафар донишҷӯёну магистрантони академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба аттестатсия роҳ дода нашуданд. гуфта шуд ки бояд дар солҳои 2021-2022 1268 нафар донишҷӯёну магистрантон академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро хатм мекарданд, аммо 109 нафарашон бинобар напардохтани маблағи шартномаи таҳсил ва сафар ба хориҷа ба аттестатсия роҳ дода нашуданд ва танҳо 1085 нафар академияро хатм карданд. Парвина Самандарзода, Радиои Тоҷикистон.